мо мехоҳем доимо хонаи худро тоза нигоҳ дорем. ин боиси оромиши рӯҳӣ ва шодии мо мегардад. аммо ҳоҷатхона чӣ? тозагии ҳоҷатхонаҳо низ барои ҳаёти ҳаррӯзаи мо муҳим мебошанд. зеро дар ҳоҷатхона микробҳое мавҷуданд ки метавонанд боиси бемориҳои сироятӣ аз қабили дарунравӣ, кирми меъдаю рӯда ва гепатити А гарданд. мунтазам ба воситаи тоза нигоҳ доштани ҳоҷатхона ва риояи якчанд қоидаи оддӣ метавон худро аз сирояти аксар микробҳои зараррасон эмин нигоҳ дошт. коғази истифодашударо ба қутии партов партоед. ҳоҷатхонаро тоза нигоҳ доред. аз маҳлулҳои безараркунанда яъне хлор истифода намоед. ва пас аз қазои ҳоҷат ҳатман дастонро бо собун шӯед. амалҳои мазкур на танҳо барои худи мо, балки баҳри пойдории сиҳатии оила низ муҳим мебошанд. зеро тозагӣ гарави саломатӣ.